ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборо бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз дар барнома امروز از نشر نخستین روزنامه تاجیک بخارای شریف 109 سال پر شد. با مناسبت روز مطبوعات در شهر دوشنبه جمع آمد دایر گردید. منتظم شستن دستان با صابون و محلول‌های بی‌ضررگردانی و پوشیدن نقاب‌های طبی، تدبیرهای اساسی که انسان را از گرفتاری بیماری‌های سیرتی حفظ می‌نماید. در جماعت دیهات گلشن ناحیه فرخار کش آرزان با معرکه کشتی پخته شروع نمودند. امسال در میدان 1337 هکتار باید کشتی پخته گذرانده شود. گروه سپیدانایی کتاب است. با فرق از یک سال پیش اشتراکچیان به مراتب زیاد و توجه به کتاب نیز افزون گردید. این آزمون دوام دارد و بیشتر استعدادها را روی کار آورده ایستاده است. در ناحیه رشت آزمون کدبانوی بهترین برگزار گردید. در شهر تالیاتی فدراسیای روسیه برای شوقمندان رشته‌های گوناگون ورزش شرایط مشق و تمرین فراهم است. имрӯз ҷаласаи навбатии иҷросияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон маҳмадтоир зокирзода баргузор гардид. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар иҷлосия созишномаро оид ба маблағгузорӣ лоиҳаи барқарорсозии нергоҳи барқи оби норак марҳилаи 2 байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ассотсиатсияи байналмилалии рушд мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳадафи лоиҳа барқарор ва зиёд намудани иқтидори истеҳсолии 6 гидроагрегати нергоҳи барқи оби норак ва баландбардоштани самаранокии онҳо мебошад. марҳилаи якуми лоиҳа аз 3 қисм иваз намудани 3 адад агрегат ва таҷҳизоти ёрирасони онҳо, иваз намудани автотрансформаторҳо ва таъмини бехатарии сад иборат буда муҳлати татбиқи он давоми 5 сол солҳои 2019-2023 пешбинӣ гардидааст. марҳилаи дуюми лоиҳа таҷдиди 6 агрегати боқимонда ва таъмири асосии қисмҳои обгузари гидротурбинаҳо, иваз намудани трансформаторҳои баландкунандаи шиддат, иваз намудани дастгоҳи тақсимкунандаи 6 киловолта дар толори мошинҳо ва механизмҳои борбардор бо тавоноии 360 тонна ва дигар таҷҳизоти зарурии ёрирасонро дар бар гирифта давоми солҳои 2024-2028 татбиқ хоҳад гардид. идомаи барномаи ахбор имрӯз аз нашри нахустин рӯзномаи тоҷик бухорои шариф ки ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик қабул шудааст 109 сол пур шуд. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ воситаҳои ахбори оммаи тоҷикистон рушд намуда дар тарғиби арзишҳои миллӣ, инъикоси корҳои бузурги созандагӣ ва баландбардоштани сатҳи маърифату ҷаҳонбинӣ ва худшиносии миллӣ нақши муассир мегузоранд. имрӯз бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар китобхонаи миллии тоҷикистон ҷамъомад доир шуд. нуриддини қурбон ва хуршеди ҳусейн гузориш медиҳанд. саромади матбуоти тоҷик устод Садриддин Айнӣ вобаста ба нақш ва мавқеи матбуот ҳанӯз дар солҳои аввали таъсисёбии матбуоти тоҷик чунин гуфта буд: рӯзномаи ҳар қавму миллат забони эшон аст ва ҳар қавму миллате ки рӯзнома надорад гӯё забон надорад. дар чорабинии бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорату идораҳои дахлдор ва рӯзноманигорон иштирок доштанд. зикр карда шуд ки бо назардошти оне ки 11 марти соли 1912 аввалин рӯзномаи тоҷик бо номи бухорои шариф нашр гардида буд, барои гиромидошт ва арҷгузорӣ ба гузаштагон ин сана аз ҷониби аҳли қалам ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик ҷашн гирифта мешавад. бухорои шариф чун нахустин рӯзномаи тоҷикӣ бо фаъолияти кӯтоҳ вале пурсамараш таъсиру такони бузурге ба сиёсату иҷтимоиёти замон ва афкору ҷаҳонбинии мардум расонид. рӯзноманигорон ҳамеша дастоварду комёбиҳои 30 соли истиқлоли давлатӣ, фаъолияти ҳукумати мамлакат ва дигар рӯйдоду ҳаводиси ҷомеаро воқеъбинона инъикос менамоянд. матбуоти тоҷик дар замони мавҷудияти худ аз лаҳзаи таъсиси он ки имсол 109 сол пур мешавад ва рӯзи матбуоти тоҷик ба таъсиси нахустин рӯзномаи тоҷикӣ бухорои шариф иртибот дорад ки дар ҳамин рӯзи соли 1912 ба таб расидааст. замони истиқлол ки давраи рушди матбуоти тоҷик арзёбӣ мешавад, бо кӯшишу дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фаъолияти рӯзноманигорон дар маҷмӯъ кормандони воситаҳои ахбори оммаи мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шуд. гуфта шуд ки ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон 621 рӯзномаву маҷаллаи давлатию хусусӣ ба қайд гирифта шудааст ки ин аз рушди воситаҳои ахбори омма махсус озодии баён дар
дар мамлакат дарак медиҳад. ҳамчунин 90 телевизион ва радиои давлативу хусусӣ ва студияҳои истеҳсоли маҳсулоти аудиовизуалӣ фаъолият менамоянд. нақш ва мавқеи воситаҳои ахбори умма дар инъикоси дастовардҳои бузурги истиқлоли давлатӣ назаррас мебошад. дар қисмати аввали чорабинии тантанавӣ рӯзноманигорони расонаҳои давлативу ғайридавлатӣ бо унвону ифтихорномаҳои соҳавӣ сарфароз гардиданд. дар вазъияти тантанавӣ ба як зумра рӯзноманигорони телевизион, радио ва матбуоти даврӣ барои саҳм гузоштан дар рушди матбуот ва тарғибу ташвиқи арзишҳои миллӣ ҷоизаи ба номи Абулқосим Лоҳутӣ, аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, аълочии матбуоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. Нуриддини Қурбон, Хуршеди Ҳусейн, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. тадбирҳои асосие ки инсонро аз сироятёбии бемориҳои сироятӣ махсусан COVID-19 ҳифз менамояд, доштани маълумот дар хусуси ин беморӣ, мунтазам шустани дастон бо собун ва маҳлулҳои безараргардонӣ, инчунин пӯшидани ниқобҳои тиббӣ мебошад. аз аввали соли 2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз ягон ҳолати сироятёбии шаҳрвандон ба бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. новобаста ба он шаҳрвандон бояд дар асоси тавсияҳои мутахассисони соҳаи тандурустӣ қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ ва фосилаи иҷтимоӣ ба таври қатъ бояд риоя намоянд. Бобокалон Аминзода дар ин хусус гузориш медиҳад. риояи гигиени шахсӣ роҳи асосии пешгирӣ аз ҳама гуна бемориҳои сироятӣ арзёбӣ мегардад. тадбирҳои асосие ки инсонро аз сироятёбӣ ба бемориҳои сироятӣ махсусан сирояти COVID-19 ҳифз менамояд, доштани маълумот аз ин беморӣ, мунтазам шустани дастон бо собун ва маҳлулҳои антисептикӣ. хушбахтона аз аввали соли 2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз ягон ҳолати сироятёбии шаҳрвандон ба бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. вале ин маънои онро надорад ки шаҳрвандон тавсияҳои мутахассисони соҳаи тандурустиро ҷиҳати риояи гигиени ва қоидаҳои беҳдоштии умумӣ фаромӯш карда ба фориғболӣ роҳ диҳанд. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии шарикони руш дар доираи механизми ҷаҳонии дастрасии одилона ба ваксинаҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ бар зидди бемории COVID-19 ваксинаи ширкати британиягии AstraZeneca ки тибқи иҷозаномаи он дар пажӯҳишгоҳи зардобаҳои Ҳиндустон истеҳсол шудааст, ба Тоҷикистон ворид карда шуд. ба Тоҷикистон ваксинаи зидди коронавируси нав COVID-19 дастрас шуд аз Ҳиндустон. барои ҳамин ҳозир ҳам вазорати тандурустӣ, ҳам марказҳои эмкунӣ барои гузарондани эмкунӣ аз ин COVID-19 тайёрӣ дида истоданд. ваксине ки ба Тоҷикистон ворид шуд, ин ваксини AstraZeneca мебошад ки он давлати Англия ва Бразилия ихтироъ карданд. дар якум марҳила он табибоне ки дар беморхонаҳои сироятӣ кор ва фаъолият менамоянд ба онҳо карда мешавад. дуюм ба духтуроне ки дар дармонгоҳҳо ё мегӯяки поликлиника ки ҳам кабинети сироятидорон шӯъбаи сироятӣ дорад фаъолият мекунад, ҳамон духтуроне ки дар ҳамин дармонгоҳ кор ва фаъолият мекунанд ба онҳо карда мешавад. як қисми ваксино ба он нафароне ки ягон бемориҳои дигар доранд, нуқсон доранд, ин бемории диабети қанд дошта ё ки бемороне ки фишор баландӣ дорад, фарбегӣ дорад, онҳоям дар ҳамин ваксинатсия албатта фаро гирифта мешаванд. мавриди зикр аст ки дар оянда низ ҷиҳати пешгирӣ кардани бемории COVID-19 ба ваксинакунонии аҳолӣ марҳила ба марҳила ба ҷумҳурии Тоҷикистон ваксинаҳо ворид карда мешаванд. Бобокалон Аминзода, Холмуҳаммади Давлат, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор. мавзӯи дигар дар доираи нақшачорабиниҳо ҷиҳати шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе суҳбату вохӯриҳои масъулини раёсати вазорати корҳои дохилӣ бо донишҷӯёну омӯзгорони муассисаҳои олии пойтахт доир гардид. таваҷҷӯ намоед.
инавбат мулоқоти кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе бо донишҷӯёну омӯзгорони академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. зимни мулоқот ва суҳбати озоду ошкоро ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва эҳсоси ватандӯстии ҷавонон, пешгирии амалу кирдорҳои номатлуб махсусан гаравидан ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, маърифати дурусти истифодабарии интернет, огоҳӣ пайдо намудан аз равандҳои хатарзои ҷаҳони муосир, аз даст надодани зиракии сиёсӣ, поздоштани арзишҳои милливу фарҳангӣ ва дигар мавзӯъҳои мубраму ҳалталаби ҷомеа бо овардани факту рақамҳои мушаххас андешаронӣ намуданд. тавре таъкид гардид дар натиҷаи амалӣ намудани як қатор барнома ва стратегияҳои давлатӣ дар самти сиёсати ҷавонон сатҳи содиршавии ҷинояткорӣ миёни ин қишри ояндасози миллату давлат дар ҳудуди пойтахт коҳиш ёфта, ҷавонони саодатманди даврони истиқлол ба омӯзишу таълим бештар рӯ овардаанд. ташкил ва баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ки бевосита бо ташаббуси пешвои муаззами миллат ташкил шудааст, ба як умумимиллии китобу китобхонӣ табдил ёфта, меҳри китобхонӣ ва илму донишро дар дили ҳазорон нафар зинда гардондааст. ҷавонони соҳибилму закоатманди даврони истиқлол чун пайравони асили пешвои муаззами миллат баҳри пешравию шукуфоӣ ва сулҳу амнияти ватани азизамон Тоҷикистон бо нерӯи созанда ва иродаи қавӣ пайваста талош мебарзанд. бо боварӣ комил метавон гуфт ки донишҷӯён бо завқу шавқи беандоза ва меҳру самимияти бепоён баҳри ҳифзи ин марзу буми аҷдодӣ талош варзида, бо ахлоқу дониш ва ақлу заковати худ дар арсаи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро муаррифӣ менамоянд. корҳои шабонарӯзӣ раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе мебошад ки фармондадиҳӣ ҳам ба муассисаи олӣ бо падару модари донишҷӯён, яъне сеҷониба фармондадиҳӣ гузаронида истанд. ин боиси нагаравидани худи ҷавонон ҳам ба гурӯҳи ифротгаро ҳам ба даст назади онҳо ба ҷиноят мебошад, чунки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар, ҳар як нафар падару модар, муассисаи олӣ ва дигар сохторҳоро маҷбур месозад ки бо ҷавонон бештару бештар кор кунем, чунки 65% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавон мебошад ва ҷавононро агар ҳар қадар мо бештару бештар ба илмомӯзӣ, ба корҳои ободонӣ агар сафарбар намоем, анамин гурӯҳҳои ифротгорӣ наметавонанд ки онҳоро ба доми худ афтонанд. дар мулоқот таъкид гардид ки барои насли ояндаи миллати худ боқӣ гузоштани як мулки ободу зебо ва тинҷу ором ҳар як нафар бояд бо дарки баланди хештаншиносиву меҳанпарастӣ сай намоянд, зеро маҳз насли бо илму дониш ва закоатманд дар устуворгардонии пояҳои давлатдорӣ, ҳифзи марзу буми аҷдодӣ ва ободу зебогардонидани ватан метавонад саҳмгузор бошанд. мо аз ин суҳбати ошкоро хеле баҳраи зиёд бурдем ва ҳисси меҳанпарастӣ, хештаншиносии мо хеле зиёд гардид ва мо ҷавонон намегузорем ки ин гуна ақидаҳои номатлуб фикру ақидаи моро нисбат ба сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дигаргун созанд. мо ҷавонон кӯшиш менамоем ки вақти холигии худро ба зиёд намудани дониш ва малакаи худ сайқал диҳем ва ояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам дурахшону ободтар намоем. устодону донишҷӯён низ дар рафти мулоқоти мазкур фаъолона ширкат намуда саволу ҷавоб ва пешниҳодҳои судманд ироа намуданд. воқеан милитсияи тоҷик барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷавонону ноболиғон аз ҳар гуна корҳои номатлуб саҳми арзанда мегузоранд. дар фарҷом аз ҷониби роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии пойтахт ба як қатор донишҷӯёне ки дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии амалу кирдорҳои номатлуб саҳм гузошта бо мақомоти милитсия дар иртиботанд, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мутобиқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз 10 марти соли 2021 дар бораи даъват намудани иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум ки 17 марти соли 2021 дар назар дошта шудааст, нақшаи баргузории мулоқоту вохӯриҳои вакилон бо интихобкунандагон таҳия гардида дар амал татбиқ мешавад. дар ҳамин замина айни ҳол аз ҷониби вакилон дар шаҳраку маҳалла бо сокинон суҳбату вохӯриҳои судманд дойр менамоям. таваҷҷӯҳ намоед. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 10 декабри соли 2020 санаи 17 марти соли 2021 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум баргузор мегардад. дар асоси талаботи қарори мазкур вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе вазифадоранд то санаи 15 марти соли 2021 дар ҳавзаҳои интихоботӣ бо интихобкунандагон вохӯриҳо баргузор намуда аз натиҷаи онҳо ба гурӯҳи корӣ оид ба такмил додани масъалаҳои рӯзномаи иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум таклифҳои мушаххасро пешниҳод намоянд. дар ин робита вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 6 роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарманзил Маҳмудҷон Муродов бо интихобкунандагон сокинони маҳаллаҳои Шоҳмансур 1, Восифӣ, Моёншо Назаршоев ва Камоли Хуҷандии ноҳияи Шоҳмансур мулоқоти судманд анҷом дод.
дар мулоқот ҳамзамон намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур иштирок доштанд. дар ҷараёни ин ҳамоиш миёни вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе ва интихобкунандагон роҷеъ ба масъалаҳои гуногун ибрози андеша карда шуд. истифодаи сарфакорона аз нерӯи барқ, оби ошомиданӣ ва пардохти саривақтии ҳаққи хизматрасониҳои коммуналӣ, муносибати нек нисбат ба моликияти давлатӣ ҳангоми истифода аз он, ташкили шанбегиҳои пайваста ва иштироки фаъолона дар онҳо бо мақсади тозаю озода нигоҳ доштани шаҳри Душанбе, саҳмгузории ҳамаҷониба дар татбиқи амалии муроҷиати раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар мавриди ба шаҳри сабз табдил додани шаҳри Душанбе, нишон додани ҳисси баланди масъулият дар нигоҳубини минбаъдаи дарахту бутаҳои дар ҳошияи ин тадбири экологӣ шинонида шуда ва дигар масъалаҳои марбут ба фаъолияти шаҳрдорӣ, инчунин ҷараёни татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, риояи тадбирҳои беҳдоштӣ вобаста ба бемории COVID-19, таъмини иштироки фарзандон дар озмунҳои эълон гардида дар соҳаҳои илму маориф, таъсиси ҷойҳои корӣ ва ба шуғл фаро гирифтани сокинон аз мавзӯъҳои меҳварии мулоқоти вакил бо сокинони маҳаллаҳои болозикр буданд. имрӯзҳо бо вусъат пайдо кардани тадбирҳои бесобиқаи бунёдкорӣ дар шаҳри Душанбе зери таваҷҷӯҳи бевоситаи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҳоло дар сохтмонҳои пойтахт ҷойҳои зиёди корӣ мавҷуд мебошанд ки бо муроҷиат ба масъулин онҳо метавонанд соҳиби ҷойи корӣ гарданд. ном бурда аз ҷумла барои қабули шумори зиёди коргарон аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ бо маоши баланд дар сохтмонҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил изҳори омодагӣ кард. даъвати сокинон дар мавриди мусоида дар самти кашонидани хатти оби нӯшокӣ ба кӯчаи баҳораи ноҳияи Шоҳмансур ҳам аз тарафи вакил ҷонибдорӣ ёфт. дар ҳафти вохӯрӣ аз тарафи интихобкунандагон оид ба ҳалли як қатор масъалаҳо, аз ҷумла кӯмак дар бартарафсозии мушкилоти иҷтимоии бархи оилаҳои ниёзманд ва таъмири роҳу забурҳои байни кӯчаҳо масъалагузорӣ карда шуд. дар дораи тадбирҳои ободонию бунёдкории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорону шахсони саховатпеша дар қаламраи мамлакат корхонаҳои хурду бузург бунёд гардида фаъолият менамоянд. бо ташаббуси роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бунёд дар ҷамоати деҳоти навободи ноҳияи Шуғлон 2 сол боз коргоҳи дузандагӣ фаъолият мекунад ки кормандони ин коргоҳ дар таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либоси ягонаи мактабӣ ва либосҳои махсуси корӣ саҳмгузор мебошанд. гузориш дар ин хусус. бо ибтикори масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бунёд дар ҷамоати деҳоти навободи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корхонаи дузандагӣ ба фаъолият оғоз намудааст ки дар таъмин намудани сокинони ҷамоатҳои дурдасти ноҳия бо ҷои кори доимӣ мавқеи назаррас дорад. дар коргоҳ айни замон 6 нафар коргари маҳаллӣ ба тайёр намудани либосҳои махсус барои толибилмон, корхонаву марказҳои саломатӣ ва бонгоҳҳои тиббии ноҳия машғул мебошанд. дар як ҷамоати дурдасти навободи ноҳияи Шуғнон ташкил намудани коргоҳи дузандагӣ ва ҷалби занон чирадаст ба духтани либосҳои ҷавобгӯ ба бозори меҳнат сарчашмаи дигари даромади оилавӣ дониста мешавад. маҳз бо ин мақсад кормандони коргоҳ мизоҷони зиёд дошта дар таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либоси ягонаи мактабӣ ва либосҳои махсуси корӣ ва духтани дигар маҳсулоти хушсифат ҳиссаи арзандаи худро гузошта истоданд. корхонаи дузандагии мо дар ноҳияи Шуғнон ҷамоати Навобод моҳи декабри соли 2019 ба истифода дода шуд. дар корхонаи мо 8 нафар кор кардастем. мо асосан либосҳои махсусро тайёр мекунем барои мактабачакон, барои корхонаҳо, барои беморхона. бо бунёд гардидани коргоҳи дузандагӣ сокинони ноҳия соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд. масъулини корхонаи дузандагӣ дар оянда ният доранд коргоҳро васеъ намуда ҷиҳати ба кор ҷалб намудани ҷавондухтарони соҳибкасб курсҳои дузандагиро дар коргоҳ ташкил намоянд. ҷашни наврӯз ки бо ташаббуси Тоҷикистон ҷаҳонӣ гардидааст, ҳамасола дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. мувофиқи расми оини мардуми кӯҳантамаддуни тоҷик дар арафаи ин ҷашни байналмилалӣ одамон ба ҳамдигар мужда расонида хонаву дар ва кӯчаву маҳалли зистро тоза озода менамоянд ва гулу буттаҳои ороишию ҳамеша сабз мешинонанд. гузориши Нуриддин Қурбонзода. моҳият ва асолати ҷашни наврӯз дар он зоҳир мегардад ки ин иди аҷдодӣ давоми мавҷудияти беш аз 6000 сола дар баробари пурра нигоҳ доштани оину анъанаҳои худ номи таърихию мантиқии худро то имрӯз нигоҳ дошта ба сифати ҷашни муттаҳидӣ ва садоқату муҳаббати инсонҳо шинохта шудааст. дар маркази тамаддуни ниёгони тоҷикон иди наврӯз қарор дорад ки иди наврӯз аз ана ҳамун яке аз саҳифаҳои қадимтарини таърихи ниёгони тоҷикон аз давраи пешдодиён ва каёниён боқӣ монда
то ба имрӯз давра ба давра новобаста аз он ки халқиятҳои мухталиф ба ин минтақа ворид шуданд бо як шукӯҳ шамомати бениҳоят хоса ҷашн гирифта мешуд. иди наврӯз ба ягон дину мазҳаб ҳеҷ робитае надорад. ин идест ки аз тамаддуни ниёгони тоҷикон вобаста ба маросим вобаста ба ҷашнҳои фаслии ниёгони тоҷикон яъне ки вобастагӣ дорад. бо омадани наврӯз дашту даман сабзпӯш гардида мардум кинаву кудуратро аз дил берун мекунанд, хонаву маҳалли зисти худро тоза карда ба кишту кори баҳорӣ оғоз менамоянд, ба корҳои созандагию бунёдкорӣ шурӯъ мекунанд. эҳёи суннат ва оинҳои наврӯзӣ дар замони имрӯза яъне даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон ҳамчун паёми мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ва мардумони ҳавзаи тамаддуни наврӯз ба оламиён мақоми байналмилалӣ гирифтааст ки ин боиси ифтихор ва сарфарозист. наврӯз пеш аз ҳама натиҷаи комёбиҳои илмии ниёгони тоҷикон аст, яъне дар пайвастагӣ бо табиат, дар пайвастагӣ бо ҳамон фаслҳои оғози кишту кор. наврӯз соли нав аст. воқеан маҳз дар рӯзи 21 март яъне ки вобаста ба солшумории имрӯза ҷашни наврӯз фаро мерасад. рӯзи нав аст. воқеан бо рӯзи худ бо ҳамон паёмади худ дар тамоми ҳамон равандҳои ҷамъиятӣ як навгониеро ворид мекунад ва яке аз хусусиятҳои хоси наврӯз дар байни ниёгони тоҷикон дар он ифода меёбад ки дар ин рӯз ниёгони тоҷикон бештар ба ҳамон амалҳои кирдори нек, рафтори нек ва пиндори нек даст зада дар асоси ин ба покиза яъне ки тозагии гӯшаву атрофи ҳам шаҳр ҳам хонаи худ ва ҳам дигар муассисаҳои ёки корхонаҳои давлатӣ даст мезаданд. эҳё ва риояи анъанаву суннатҳои неки аҷдодон, тадбирҳои созандагӣ, тозагию озодагии муҳит ва хонадон, иҷрои корҳои саховатмандона бо мақсади дастгирии табақаи ниёзманд аз рукнҳои хоси наврӯзи ниёгон мебошад. наврӯз на танҳо ҷашни оғози сол ва эҳёи табиат, балки таконбахши андешаи таҳаммулгароӣ, ваҳдату сарҷамъии инсоният ва дар айни замон омили тақвиятдиҳандаи ифтихори миллии мо мебошад. Нуриддини Қурбон, Маҳмадсаиди Камол, Озодаи Сафаралӣ барои барномаи ахбор. дар хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонов ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди чунтаи Хатлонсинсилӯи ноҳияи Дӯстӣ кишти чигит оғоз гардид. дар шароити мавзеъҳои ғаровути нимаи аввали моҳи март кишт кардани зироат ба манфиати кор аст. обёрии ин мавзеъ тавассути иншооти обрасонӣ сурат гирифта бо истифода аз намнокии замин сабзиш меёбанд. гузориши Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир. ҳар сол дар ҳудуди вилояти Хатлон хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонови ноҳияи Дӯстӣ нахустинҳо шуда ба кишти пунбадона оғоз мебахшанд. хоҷагии мазкур аз калонтарин кооперативҳои истеҳсолӣ дар ҳудуди ноҳия маҳсуб ёфта дар баробари истеҳсоли ашёи хом ҳамзамон барои кишоварзон якчанд намуд тухмиҳо истеҳсол мекунад. қабл аз оғози кишт муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода, намояндагони вазорати кишоварзӣ, олимони академияи илмҳои кишоварзӣ ва масъулини бахши кишоварзӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон якчанд намуд тухмиҳои пахтаро ки истеҳсоли хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонов дониста мешаванд аз назар гузаронида, навъҳои сифатноки Хатлон 2014 ва тухмиҳои пешпазаки чиниро барои кишту парвариш тавсия доданд. дар ҷамоати деҳоти Ҷиликӯл нахустин шуда хоҷагии номдор Эргаш Султонов кишти пахтаро оғоз намуд. нақшааш ки 1001 гектар мебошад. умед дорем ки аз ҳар гектар 30 сентинери пахта ҳосил гирем. вилояти Хатлон дар истеҳсоли пахта сол то сол дастовардҳои бештари соҳаро комёб мегардад. дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа ва тавсияи мутахассисон масоҳати кишти пахта васеъ карда шуда дар ҷараёни парвариши маҳсулот корҳои фаҳмондадиҳӣ роҷеъ ба нашоҳнамои хуби зироат, додани обу ғизои зарурӣ, таъмини зичии ниҳолҳо ва муҳимтар аз ин ҳавасмандии марди деҳқон роҳандозӣ карда мешавад. кишоварзони ноҳияи Дӯстӣ алахусус кишоварзони вилоят аз тухмиҳои навъҳои хориҷӣ ва маҳаллӣ ки аз ҷиҳати ҳосилёкӣ ва ба гармиҳое ки минтақаи бохтари вилояти Хатлон нисбатан ба дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ гармтар аст,
дар инҷо навъҳое ки ба гармӣ тобовар аст нисбатан тобовар аст он навъҳоро кишиф мекунад. ҷамъияти саҳомии ҷунтаи хатлон синсило дар заминаи созишномаи ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин бештар аз 3000 гектар заминҳои мавзеи гаровтиро ба истеҳсолот ворид карда бо технологияи ҷадид маҳсулоти фаровон мерӯёнанд. кишти зери плёнка чанд соли охир аст ки хостаҳои деҳқононро дар ғанӣ гаштани иқтидори истеҳсолӣ бароварда мекунад. ин тарзи кишти пунбадона дар сурати сард омадани идомаи фасли баҳор ниҳолҳоро аз сармозанӣ эмин нигоҳ медорад ва ҳам бо ин шева хароҷоти тухмӣ камтар шуда об ҳам сарфа мегардад. чун ҳарсола имсол худи ширкати ҷунтаи хатлон синсило ба худ нақша гузошт ки барвақттар яъне ки кишти кори пунбадонаро оғоз кунад ва ҳарсола мо дар моҳи март яъне ки оғоз кардем. имсол дар худи ширкат 3000 гектар заминҳои корами обӣ яъне ки кишти пахта гузаронда мешаванд. дар ҷамъияти деҳоти деҳқонобод 862 гектар дурнома пешбинӣ шудае мо то аллакай хоҷагию деҳқониро дастрас кардем. 61 гектар пахта зери плёнка кишт карда истодем. истифода аз таҷрибаи чинӣ ба манфиати деҳқонони ноҳияи дӯстӣ хоҳад буд. ибтидо бо кӯмаки ҷамъияти саҳомии ҷунтаи хатлон синсило заминҳои солҳо боз аз гардиши кишоварзӣ берунмонда коркард мешаванд ва барои сокинони таҳҷоӣ имконоти хуби ҷойи кор фароҳам меояд. кишти муташаккилонаи пахта дар ноҳияҳои вилояти хатлон баъд аз таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯз вусъат меёбад. абдурозиқи азиз, убайдуллои қодир, вилояти хатлон, ахбор. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи кишоварзӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд техникаву таҷҳизоти соҳавӣ нав карда мешавад. ин тадбирҳои давлатӣ барои истифодаи самараноку охилонаи замин, баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва боз ҳам зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат менамояд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бубуҷон. дар хоҷагиҳои кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонию инфиродии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ бо роҳи иҷораи молиявӣ бо имтиёзу сабукиҳо аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг давоми солҳои охир ба маблағи наздик 60 миллион сомонӣ беш аз 1000 адад техника, трактору комбайнҳои нав ва механизму таҷҳизоти кишоварзӣ таъмин гардидааст. дар як соли гузашта бошад ба хоҷагиҳо ва шахсони алоҳида бо усули лизингӣ 29 адад трактору комбайн ва наздик 50 адад таҷҳизот дастрас карда шудааст. ин тракторҳои тамғаҳои МТЗ, Юто, комбайни Палесе, беш аз 20 номгӯй ва намудҳои зиёди таҷҳизоти шудгоркунандаю нармкунанда, кишткунанда чун испорҳо, култиваторҳо, чизелҳо, сихмолаҳо, тухмипошак, картошкашинона, картошкаканак, таҷҳизоти коркарду ғизодиҳии заминҳои кишту боғот ва анвои таҷҳизоти ҳосилгундорӣ мебошанд. имтиёзҳои фоизҳои пасти лизингӣ ва муҳлатҳои 1, 3 ва 5 солаи иҷораи молиявӣ барои хоҷагидорону аҳолии сабукиҳо буда ҳавасмандӣ ба харидории техникаю таҷҳизоти кишоварзиро зиёд мекунад. дар вилоят зиёда аз 68 000 хоҷагиҳои деҳқонӣ мавҷуд аст. бояд аз нав давра ба давра нав кардани техникаи кишоварзӣ, нақлиёти мошин олотҳо ва дигар таҷҳизоте ки барои соҳаи кишоварзӣ муҳим мебошад бо таври лизингӣ ин барои мо мусоидат мекунад ва фоидаовар мебошад, чунки фоизое ки дар агролизинг муайян карда шуда нисбатан пасттар мебошад. хоҷагии деҳқонӣ ки бо техника ва таҷҳизоти нав истифода мебаранд, албатта ин барои баланд шудани ҳосилнокии ҳамин намуди зироатҳо мусоидат мекунад ва даромади зиёд гирифтанашон мумкин аст. дар шаҳру ноҳияҳои алоҳида фоизи навсозии техникаю таҷҳизоти кишоварзӣ баланд мешаванд. дар ноҳияи Мастчо аз ҷониби хоҷагидорон ва аҳолӣ бо истифода аз имтиёзҳо харидории техникаю таҷҳизоти кишоварзӣ бо иҷораи молиявӣ зиёд гардидааст. техникаҳое ки дар инҷо истодиянд 80% ҳисоби корхонаи тоҷик агролизинг мебошад. тракторҳои МТЗ, Юто 952, инҷа 354, тракторҳое ки имрӯз барои хоҷаи қишлоқ бисёр заруранд. техникаи тахминочари 952 Юто ворид карда истодааст ки барои шудгори чуқур кардан ва босифат шудгор кардани заминҳо хеле фоидаи калон дорад. чун дар ноҳияи Мастчо дар ноҳияи Ашт бино ба нишондиҳандаҳо то 30-35% техникаи таҷҳизоти хоҷагиҳои деҳқонӣ асосан бо усули иҷораи молиявӣ нав карда шудаанд. ҷамъияти дорои масъулияташ Рахшона соли 2020 як адад комбайни Палес Десна, як адад трактори Ютои 3 соли Чин Юто 1302 ва як адад мана трактори 82 3 соли Беларус харидорӣ кард ва ҳам як адад Тойбанд. илова бар ин
یک عدد تراکتوری 10-25 3 سالی بلاروس. ҳамин гуна дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят фоизи навсозии техникию механизмҳои кишоварзӣ баланд мешаванд. дар вилоят бо дастгирии вазорати кишоварзии ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд марказҳои хизматрасонии техникии намояндагиҳои корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг таъсис ёфтаанд. хизматрасониҳо бо техникаю таҷҳизоти нави соҳавӣ ташкил ва ҳамкориҳо бо хоҷагидорону аҳолӣ баҳри пешниҳоду таъмини техникаю таҷҳизоти кишоварзии лизингӣ қавӣ мегардад. техникаю таҷҳизоти кишоварзии нав омили самаранокии корҳои кишоварзӣ шурӯъ аз шудгору коркарди замин то ҷамъоварию коркарду банду басти ҳосили кишоварзист. равзади раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор. дар ҷамоати деҳоти гулшани ноҳияи Фархор киштии пахта оғоз гардид. имсол мувофиқи дурнамо дар ноҳия бояд дар майдони умумӣ 9700 гектар кишти чигит гузаронида шавад. аҳли заҳмат бо истифода аз техникаи мавҷуда ва ҳавои мусоид иқдом гирифтанд ки то 10 апрел кишти пахтаро пурра ба анҷом расонанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Фархор соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахтакорӣ як манбаи асосии истеҳсоли ашёи хом ва даромади иқтисодии аҳли заҳмат аст. дар шароити ноҳия мавсими баҳори имсола дар баробари дигар зироатҳо барои оғози саривақтии маъракаи кишти пахта низ хеле мусоид омад. дар ҷамоати деҳоти Гулшан ки заминҳои ин мавзеъ тавассути пойгоҳи обкашӣ обёрӣ карда мешавад, аҳли заҳмат дар асоси тавсияи мутахассисони соҳа ва риояи тадбирҳои агротехникӣ ба маъракаи кишти пахта шурӯъ намуданд. дар ҷамоати деҳоти Гулшан ноҳияи Фархор зиёда аз 500 хоҷагии деҳқонӣ ба пахтакорӣ машғуланд. имсол дар майдони 1337 гектар бояд кишти пахта гузаронида шавад. дар мавзеи уртабузи ҷамоати деҳоти Гулшан аз ҳисоби хоҷагиҳои деҳоти Деҳқонариқ, Зафар, Ватан, Ғайрат ва қисман хоҷагиҳои деҳоти Дарқади ноҳия имсол бояд дар майдони қариб 3000 гектар кишти пахта гузаронида шавад. дар хоҷагии Ҳошимҷон 09 ҷамоати деҳоти Гулшан дар баробари кишти пахта барои пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корам кишти ҷуворӣ маккаи дон низ гузаронида шуд. дар мавзеи уртабуз бо назардошти навсозии иншооти обрасонӣ имсол аҳли заҳмат майдони кишти картошка, пиёз ва сабзавотро низ зиёд намуданд. кишоварзони ноҳияи Фархор бояд мувофиқи дурнамо дар 9 ҷамоати деҳот дар майдони 9700 гектар кишти пахта гузаронанд. имрӯзҳо дар ҷамоати деҳоти Деҳқонариқ ва дигар деҳоти ноҳия низ кишту кори баҳорӣ бо маром идома дошта, аҳли заҳмат иқдом гирифтанд ки маъракаи кишти пахтаро то муддати муқаррар гардида ба таври хушсифат ба анҷом расонанд. имсол дар ноҳия навъҳои флеш, навъҳои хуҷанд ва навъи немат ва дигар намудҳое ки ба ноҳия минтақабоб мебошанд мо кишти пахтаро гузаронданӣ ҳастем. 120 адад техникаи шудгоркунанда ва зиёда аз 100 адад тухми пошакҳо ба хати тайёр истодаанд ва мо саъю кӯшиш дорем ки дар муҳлатҳои беҳтарини кишти пахта онро ба анҷом расонем. ба андешаи мутахассисон дар баробари интихоби тухми хушсифат ва риояи қоидаҳои агротехникӣ кишти саривақтии пахта низ як омили фаровонҳосилӣ аст. бо ин мақсад кишоварзони ноҳия мувофиқи тавсияи мутахассисони соҳа бо истифода аз боду ҳавои мусоид ва техникаи зарурӣ ният доранд ки то нимаи аввали моҳи апрел дурнамои кишти пахтаро пурра иҷро намоянд, зеро пешрафти ин бахши соҳа ба афзоиши истеҳсоли ашёи хом ва дар мавсим ба фаъолияти муназзами 4 корхонаи калони саноатии коркарди пахта ва аз ҳама муҳим даромади иқтисодии ноҳия ва бозам беҳтар шудани сатҳи никӯаҳволи аҳли заҳмат мусоидат хоҳад кард. канали калони ҳисор 50 километр дарозӣ дошта. аз он заминҳои шаҳрҳои ҳисору турсунзода ва ноҳияҳои арудакиву шаҳринав обёрӣ карда мешаванд. саривақт тоза кардани он метавонад то 25 000 гектар заминро бо оби полезӣ таъмин намояд. айни замон дар канали мазкур зиёда аз 10 техникаи махсус фаъолият доштанд. масъулин тасмим доранд то мавсими нави обёрӣ 8 километри боқимондаи канали калони ҳисорро тоза намоянд. гузориши муҳаммад муминзода ва холмуҳаммади давлат дар ин хусус. баъд аз пурра тоза кардани канали калони ҳисор ки 50 километр дарозӣ, 36 метр паҳноӣ ва 4 метр чуқурӣ дорад, 25 000 гектар замин бо оби полезӣ таъмин мегардад. бо мақсади обёрии заминҳои корам аз соли 2018 марҳила ба марҳила канали калони ҳисор тоза гардида, нақша аст ки то мавсими нави обёрӣ корҳо дар ин самт дар сатҳи зарурӣ анҷом ёбад. бо мақсади тоза ва барқарор намудан шабакаи обёрии канали калони ҳисорро таъмир ва барқарор намуда истодаанд. боиси зикр аст ки канали калони ҳисор аз дарёи Душанбе сарчашма гирифта гулгашту хиёбонҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Шаҳринав
شهر ترسونزاده را به آب تامین می نماید. با باوری کامل گفته می توانیم که در سال جاری ما شبکه آبیاری را تا موسم آبیاری سال جاری تعمیر و برقرار کرده می توانیم. агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади таъмини заминҳои корами обӣ бо оби полезӣ тадбирҳои саривақтӣ меандешад. طبق اطلاع مسئولین ساحه در موسم امساله در شهر ترسونزاده 4 کیلومتر کانال شادمانقزاق با جلب تکنیک‌های پراقتدار تازه گردیده است. 10 تا تکنیک‌های اکسکاواتورها کار کرده است در همینجا در موضع منطقه در پیکتی نقشه دارند که تا آخر سال به آخر رسانند. از بس که گرفتن حاصل بلند در برابر تخمی‌های خوش‌صفت با آبیاری سریوقتی وابسته است، بعد از تازه گردیدن کانال کلان حصار و از این حساب سریوقت تامین آب پالزی به کشاورزان افزایش حاصل نوکی را تامین نموده برای گرفتن دو سه حاصل مساعدت می نماید. محمد مومنزاده، خال محمدی دولت، بهادر حسنزاده، اخبار. با مناسبت تجدید جشن نوروز بین‌المللی در ناحیه جیهون اقدام اکولوژی گذرانده شد. در این تدبیر ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون فعالانه اشتراک نموده نزدیک کارخانه و اداره، شفاتی راه‌ها، ساحل جوی و کانال و دیگر جای‌های جمعیتی را تازه و آزاد نمودند. در دایره کارهای سازندگی و آبادانی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولتی و استقبال جشن فرخنده نوروز در ناحیه جیهون هر هفته روزهای استراحت، تدبیرهای سالمگردانی محیط زیست انجام داده می شود. در این سمت طبق نقشه چهاربینی‌های بخش حفظ محیط زیست ناحیه اکسیه تازگی محل گذرانیده شد. ضمن این چهاربینی اکولوژی مسئولین ساحه، کارمندان کسب و کار گوناگون و ساکنان به هم آمده در تازه و آزاده نمودن موضع‌های گوناگون اهالی نشین، مکان‌های جمعیتی، شفت راه ماشینگرد، راهروها و گلگشت و خیابان‌ها حصه مناسب گذاشتند. این سال در ناحیه نقشه گرفتگی بدیم که برای درختان آرایشی همیشه سبز و نقشه 17,000 بود که تا این جانب 106% اجرایش هست. عاید گل و گل بوته‌ها باشد در نقشه 450,000 نمود گل‌های آرایشی نقشه بود که تا امروز ما 97% اجرایش کرده ایم که این بود دوام دارد. در چهاربینی امروزه سالمگردانی محیط زیست جوانان ناحیه نیز فعالانه شرکت نموده حصه ارزنده خود را در سرسبز و خرمگردانی محل زیست و نزد مؤسسه‌های تعلیمی گذاشتند. امروز در هر یک دهه و محله‌های ناحیه جیهون اکسیه‌های تازگی محل تحت عنوان ما جوانان این وطن را سبز و خرم میکنیم برگزار گردیده ایستاده است و جوانان فعال و تشبثکار امروز فعالانه اشتراک نموده ایستادند و بهر آبادی وطن سهم ارزنده خود را گذاشته ایستادند. همه ساله در موسم نهالشینانی ساکنان مهنت دوست و طبیعت پرور آن در برابر کبودیزارکنی محیط زیست به تازه و آزاده نگاه داشتن اطراف خانه و کارگاه و کوچه و خیابان‌های محل زیست خویش توجه بیشتر ظاهر می‌نمایند. تورعلی صاحب نظر، پرویزی سفر از ناحیه جیهون برای برنامه اخبار. ادامه برنامه اخبار. در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است شماره اشتراکچیان همساله به مراتب زیاد گردیده توجه به کتاب و کتابخوانی نیز افزون می‌گردد. امسال نیز همه قشرهای جامعه نوبسته از سن و سال برای اشتراک در آزمون مذکور آمادگی جدی می‌گیرند. گزارش در این خصوص. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ки баргузор мегардад маҳз тавассути он шумораи зиёди наврасону ҷавонони соҳибистеъдоду болаёқат муаррифӣ гардида ҷалби қишрҳои ҷомеа новбаста аз сину сол ба китобхониву аз худ кардани порчаҳои назму наср бештар гардид. боиси хушнудию хушбахтӣ аст ки имрӯзҳо фарзанди фарзонаи миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалии раҳмон бо ба сари ҳамин мақсад омаданд و مردم رو باز برای کتابخوانی، کتابدوستی دعوت نمودند، جلب نمودند. در همه پیام و جمعیت‌ها و واقعه‌شان این رو تاکید میگویند. از گفته‌های خود پرزیدنت که شعار امروز خوانندگان ما هست، دوستی جوان من بدون و آگاه باش که کتاب در برابر وطن مادر مقدسترین ارزش‌های ملی و هستی انسان به حساب می رود.
имсол ба фарқ аз соли гузашта хоҳишмандон бо як завқи баланд барои ширкат дар озмуни мазкур хеле зиёд буданд ва ҳар як нафар иштирокчӣ ҷиҳати сазовор шудани ҷойҳои ифтихорӣ номгӯи васеъ асарҳои адибони классику муосир ва ҷаҳонро мутолиа намуданд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аз аксарияти кулли ҷомеаи кишварро водор намуд ки беш аз ҳар вақти дигар ба китоб рӯй биёранд ва дар пайравӣ ба анъанаву суннатҳои ниёгон дар муҳити коргоҳу оила ба китобдорӣ низ таваҷҷуҳи доимӣ зоҳир намоянд. имрӯз мардуми мо бо бештар ба китобхонӣ ро оварданд. ин озмун давом дорад ва бештар истеъдодҳоро рӯи кор оварда истодааст. чеҳраҳои сухандону суханшиносро бештар дар ҷомеа муаррифӣ намуда истодаанд. завқи хонандагон, падар модарон ба ин озмун рӯз ба рӯз зиёд шуда истодааст ва мо омӯзгоронам вазифаи муқаддаси худ мешуморем ки ба хонандагон доир ба китобҳои беҳтарин, китобҳои бадеӣ ба хонандагон бо маслиҳатҳо пешниҳод намоем. дар шароити имрӯза дар ҳар оилаи тоҷику тоҷикистонӣ асарҳои мондагори ниёгону гузаштагони пурифтихори миллати тамаддунофаромон маҳфузанд ки ин тадбир барои зиёд намудани майлу рағбати наврасону ҷавонон ба китобхониву китобдӯстӣ фазои басо мувофиқу мусоидро муҳайё месозад. дар ин шабу рӯз ҳам хурду бузург барои дастрасӣ ба китобҳои адибони классику муосир ва ҷаҳон талош мекунанд ва азм доранд барои ширкат дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ин навбат фаъолтар бошанд. ширкати фаъолонаву сершумори намояндагони касбу кори гуногун дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст далели равшани тамаддунофар будани мардуми тоҷик дар арсаи ҷаҳон аст. дар шаҳри сарафшан ба 45 нафар ғолибони олимпиадаи байналмилалии фосилавӣ ки дар шаҳри лондони англия баргузор гардида буд бо медал ва диплом қадрдонӣ карда шуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши мазбутбозода аз шаҳри Истаравшан. маркази таълимии забономӯзии ҷаҳонро биомӯз ки бо ибтикори чанд тан аз ҷавонони бонанги шаҳри Истаравшан таъсис ёфтааст имрӯз дар роҳандозии омӯзиши забонҳо омодасозии наврасону ҷавонон ҷиҳати таҳсили минбаъда дар донишгоҳҳои олии касбии кишвар ва хориҷ тавассути имтиҳоноти маркази миллии тестии назди президенти мамлакат мавқеи калидӣ дорад. дар ин ҷо барои ташнагони омӯзиши забонҳо новобаста ба синну сол гурӯҳҳои махсус созмон дода дар ҷавоби дастуру ҳидоятҳои падарона ва паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мақоми олии қонунгузори кишвар омӯзиши забонҳои англисии русӣ, фанҳои дақиқи химия, биология, физика, таърих ва ҳуқуқ роҳандозӣ гардидааст. хурсандибахш аст ки ҳамасола 98% шогирдони дар маркази таълимии ҷаҳонро биомӯз таълиму тарбия гирифта имтиҳонҳои маркази миллии тестиро сарбаландонӣ супорида соҳиби номи пуршарифи донишҷӯӣ мегарданд. паҳлӯи дигари фаъолияти маркази таълимии ҷаҳонро биомӯз омодасозии наврасону ҷавонони дар ин кошона таълиму тарбия гирифта ба олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҷаҳонӣ маҳсуб меёбад. ҳамасола садҳо нафар толибилмон дар олимпиадаҳои чорабиниҳои донишсанҷии ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар ширкат варзида парчами тоҷикистони соҳиби истиқлолро парафшон месозанд. бинобар дар давраи панҷшавии бемории ҳамагири COVID-19 баста шудани марзҳо чанде пеш дар шаҳри лондони давлати англия олимпиадаи байналмилалии маҷозии фосилавӣ доир гардид. дар он 77 нафар дастпарварони маркази омӯзишии ҷаҳонро биомӯз ширкат варзида давоми 90 дақиқа ба 60 савол аз рӯи гурӯҳбандии илмҳои иҷтимоӣ, санъат ва дизайн, адабиёт ва фарҳанги ҷаҳонӣ, илм ва технология, иқтисод ва тиҷорат ҷавобҳо гардониданд. аз ин миқдор хонандагони гимназию лицейҳо ва муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумӣ дар маркази забономӯзӣ малакаи маҳорат пайдо карда 3 нафар сазовори медали тилло, 9 нафар нуқра ва 33 нафар биринҷӣ гардида бо дипломҳои дараҷаи байналмилалӣ ва мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. мазбут бобозода аз шаҳри Истаравшан барои барномаи ахбор. дар ноҳияи рашт ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон озмуни кадбонии беҳтарин баргузор гардид. дар озмун бо унвони ҳунарманд аз шаҳраку деҳоти ноҳия иштирок намуда маҳорати кадбонугии худро ба намоиш гузоштанд. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт. мақсад аз баргузории озмуни кадбонуи беҳтарин ин пеш аз ҳама ҷалб намудани занону духтарони ҳунарманд, кадбонуҳои соҳибзавқ, эҳёи таомҳои миллӣ, рушди анъанаҳои миллӣ, баландбардоштани маърифати хонадорӣ, омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона, парвариши эҳсоси худшиносӣ ва меҳанпарастиро дар бар мегирад. ин аст ки масъулони мақомоти маҳаллии ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва омӯзишгоҳҳои касбии ноҳияи рашт
дар асоси нақшаи пешбинишуда ва талаботи низомнома озмунро баргузор намуданд то ғолибонро ба даври минбаъда муайян намоянд. зеро озмуни мазкур аз се давр иборат буда. даври аввали он дар ҷамоатҳои деҳот, шаҳрак, муассисаҳои таҳсилоти миёна ва коллеҷу омӯзишгоҳҳо дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор ва ҷамъбаст гардид. дар озмуни кадбонуи беҳтарин ки дар шаҳраки ғарм баргузор гардид, кадбонуҳо аз ҳисоби занону духтарон даҳо намуди таъомҳои миллиро омода карда ба намоиш гузоштанд. ба ҳунару маҳорати кадбонуҳои соҳибистеъдод ҳайати ҳакамон вобаста ба талаботи низомнома ва сифати таъомҳои миллии духтарон баҳогузорӣ карда ғолибонро муайян намуданд. сокинони ноҳияи Рашт дар партави солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар раванди корҳои ободонии шаҳраку деҳоти Кӯҳистон фароҳам овардани шароити мусоид барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ тадбирҳои зиёдеро роҳандозӣ намуда истоданд ки ҳамаи ин ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аслан барои зиндагии шоистаи мардуми кишварамон равона шудааст. дар ҷанбасти озмуни кадбонуи беҳтарин ғолибон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар байни ҷомеа, табибони шабакаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷамоати деҳотӣ Додобой Холматов чорабинии тиббию машваратӣ доир намуданд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. гарчанде гирифторшавии шаҳрвандон ба бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров умуман ҷумҳурии Тоҷикистон моҳҳои охир ба қайд нагирифта шуда бошад ҳам, аммо ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб вазъи гирифторӣ ба ин беморӣ дар дигар давлатҳои ҷаҳон водор менамояд, ки шаҳрвандон бояд қоидаҳои беҳдоштӣ, истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, риояи фосила ва дигар тадбирҳо, ки барои пешгирии ин беморӣ ва солимии ҳар нафар зарур аст, риоя намоянд. вобаста ба тавсеяи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи роҳбарияти шабакаи кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ ва маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров духтурони соҳибтаҷриба барои ташхису муоина, маслиҳату машварати тиббӣ ба аҳолӣ ҷалб гардида, ҳайати кормандони соҳаи тиб тариқи корвони саломатӣ дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Дадабой Холматов аҳолии маҳал, занон, кӯдакон, пиронсолон, шахсони имконияташон маҳдудро муоина ва тариқи дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ аз ташхис гузаронида вобаста ба беморӣ, роҳҳои пешгирию табобати он маслиҳатҳои муфид доданд. имрӯз аз кати ноҳия мутахассисон роя карда шуданд барои ташхисгузорӣ ва муоинаи беморон, ҳамаи бемороне ки аз он ҷумла гурӯҳи якум ва дуюм 70 нафар шаҳрвандон аз муоина ва ташхиси мутахассисон гузаштанд. дар деҳаи Сумчак барои хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ соли 2020 хонаи нави саломатӣ, ки ҷавобгӯи талаботи замони муосир мебошад, сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар баробари ташхису муоинаи шаҳрвандон ҳамзамон муроҷиатномаи шабакаи кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ, ки дар он тавсияву маслиҳатҳои духтурон оид ба пайдоиши бемории сироятии коронавирус, роҳҳои имин будан аз ин беморӣ ва дигар тадбирҳо, ки донистани ҳар як шаҳрванд зарур аст, тақдими аҳолӣ карда шуд. аз ҷониби кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим бошад варақаҳои огоҳнамоӣ, ки дар он маълумот оид ба нишонаҳои беморию чораҳои пешгирӣ дарҷ гардидааст, дар ҷойҳои серодам насб карда шуд. тариқи корвони саломатӣ расонидани ёрии тиббӣ, ташхису маслиҳатҳо ба аҳолӣ, ки имрӯз аз тарафи шабакаи кӯмаки аввалии тиббии санитарии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Дадабой Холматов роҳандозӣ гардид, ҳамзамон духтурон вазъи беморон, маъюбон, пиронсолон, ки дар манзилҳои истиқоматӣ бистариянд, таҳти муоинаю ташхис қарор дода, ёрии тиббӣ, маслиҳату машварат барои беҳтар намудани вазъи саломатиашонро доданд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. тан сиҳату хонобод бошед ва бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.